نعمت. занакҷон, шукронаи худованд, тӯли 4 сол шуд зиндагӣ дорем. алҳамдулиллоҳ, то ҳол аз ту ягон хиёнате надидам. шумо дар ман боварӣ надоред? ин чӣ гапе, ин чӣ сухане ки шумо гуфтаистен? астағфируллоҳ, нахоҳ ман ба шумо хиёнат кунам. зан чӣ гуна виҷдонаш иҷозат медиҳад ки ба шавҳараш хиёнат кунад? шумо ин фикрро аз саратон дур кунед. занакҷон, астағфируллоҳ, мақсади ман ин набуд. ман ҳақиқате гуфтам ки то ҳол аз ту хиёнат надидам. бароси пагоҳ модари ту зодрӯз дорад? бале. аз ин хотир ба хотири пок будани дилат, виҷдонат, ҳамин хизматҳоят аз ҳамин толори мебел беҳтарин мебела интихоб кун, ба рӯзи зодрӯзи модарат мебарем. хуб? албатта, ту интихоб кун. хуб? раҳман мардаҷӣ. хуб. сипоси зиёд занакҷон, яъне ки барои модарат интихоб кардӣ. офарин, офарин. модарон арзандаи ҳама чиз ҳастанд. о дӯстам меҳрубон, чӣ хел? бар дӯст нагӯ дарди дилу ҳасрати ҷона, дарди дили худ, дар дили худ дор амонат. ҳамин қадар аст ишқу муҳаббати ту, ҳамин аст дӯстдории ту, ҳамин аст ки хиёнат намекунӣ. туф ба ҳоли ту, дӯсти курнамак. аз 100 нафаре як нафаре дӯсти вафодор, аз таҷриба гӯям ки кунад дӯст хиёнат, از تجربه گویم که کند دوست خیانت.